Салому алайкум, алайкум салом, бинандагони азиз. Боз як рӯзи дигар гуфтем, зимистонаи бекорӣ, бекор намонем, ай ҳичида як қати шумо якҷоя бирем, як тамошо кунем. Чӣ хелай, хубтар нест? Ҳамин хел рафтаистем, саго қатӣ монанд, саги ҳамсояам қатӣ мушид. Саги ҳамсоя ҳар тараф намебурдасташ. Ҳамин хел ки дид, ки мо ҳар тараф рафтаистем, маъқул шид рафтанӣ, қати моам рафтаистай. Ҳамин қадқади ови Рагнов меган, ира қадқади амира Рагнов рафтаистем. Раҳам нест, як пайраҳай, хуб раҳай. Ина ба ҳамин пайраҳа қати мерем, ку бинем, чӣ мебинем, чӣ намебинем. Шумоам якҷоя қати мо тамошо кунед табиата, як роҳат кунед. Бародарои шикорчӣ зиёданд ва айни ҳол дар ғарибӣ, дар мусофирати меҳнатӣ, дар дигар тарафҳо ҳастанд. Ай тамошои пушта, иншоаллоҳ, ки як роҳати такрор нашиданӣ мекунанд, чунки дар ҳамиҷа ки бошӣ, агар дар иҷа ки бошӣ, якам рафтанӣ тамбалӣ ғам меда, намерай тамошо. Вақте ки дар иҷа набошӣ, инҷа касера хӯрдан, айдурӣ бисёр ба шавқ тамошо менӣ. Инҷа касера ба хаб кардагӣ хӯрдагиам, ба фикрам, хуг нести ё хугай, гирго қабидагӣ хӯрдагиам ҷа мунда, боқӣ мондаш ай ҳамин қачиз боқӣ мондааст. Ай хуг, хуго гуман чанд рӯз шид. Бирем, як хабарш гирем, ҷоштан чӣ гапай. Ҷангалам ҷангали хуб шид пешмон, гузаштан ҳам якам қиинтар. Хай, ҳамин хел гузаштан мегирем. Инҷа гуфтам будем, ки раҳ нест, раҳи пайраҳаи хугай. Ана хугоам хел қатӣ меомадан, мечаридан, мерафтан. Инҷа кавк, и кавгам рӯбаҳ задагиай, иям навай, рӯбаҳ ба хаб кардагӣ хӯрдагиай. Ай, мерем пеш. Заминам яхе, бачаҳо. Мо дар помон мӯза дорем, мӯзаи резинӣ, якам хатарнок ай, ки агар як под, гуфти мардуми худмон, як под шилиб рава, агар сарозер ба саҳро мезанӣ. Мерем ба пеш, ҳоли раҳмон дуре, бачаҳо. Як ҷангали гай пешай, ира бигзарем, боз вомехӯрем. Бачаҳо, бачаҳо, расидем дар лаби дарёи Рагнов. Ана дарёи Рагнов ҳамиай, як ду шохаай. Раҳе ки ба раҳи хуго омадем, раҳ камбид омадам, хел поён ба лаби дарё рафт. Ян хеле лаби дарё мерем. Шумоам тамошо кунед, дам бигирӣ. Бачаҳо, дар наворои гузаштагӣ, як ду навор пеш, Ҷимиро тамошо карда буде. Ҷими Бародари ҳамдеҳаи хидмонай, бародаро, марди бисёр хоксорай ва касе кордор нест. Яке агар кор афтод, корта ҳатман буд мекуна, новобаста аз ба пулӣ ё бепулӣ будани ӯ. Ба забони худ мо, новобаста аз пешволӣ, хеле мегӯянд, як гуфтанӣ доранд мардуми тарафҳои мо, мегӯянд: «Пешволӣ пеш, дуо пайшреш». Мақсад ки доллара битӣ, ба корта буд ки гуфта не, ки Ҷими зинда боша, бародар. Ҳамин хел характерш ҳамин хелай ва бисёр одами шухай, бисёр одами ҳамроҳи ӯ ки бишинӣ, дар ҷое ки набоша, зиқ намешавай. Хай, Ҷими да гап неста, насиб боша, боз қисми дуюм навора ба зудӣ меброрем. Бачаҳо тарафдоро бисёранд, ай суханҳои ӯ хела роҳат карданд. Ва ногуфта намонад, Ҷими, Ҷими не, Ҷим, номаш Ҷимай, ҳарфи забони форсӣ Ҷим, забони форсӣ, арабӣ, номаш Ҷим, ҳамхел лақабаш Ҷимай. Шуғлаш дар маркази мо, дар ҷамоат деҳоти Сангвор, сартарошхона дора, яъне ки парикмахерай. Боз ба деҳқониам даст дадагиай. Рӯз дар тарафҳои мо бе деҳқонӣ рӯз намегзарад. Хобби ё ки шуғли дигараш сартарошӣ. Ина, бародаро, хеле раҳ омадем, лалари дарёи Рагноб гуфтем. Сагоам қатӣ монанд. И таҳта дарахтҳо хеле зиёд, ҷангалҳоам хуб. Касе хабар надора ё ки қинтарай бурданшу, раҳи хугоам хеле мемода, боло мебуромадааст. Ана ба ҳамиҷа, ба ҳамиҷа қати моам боло мебуроем. Бародаро, амира гуфтанием, ки барои якам худро дар ватан ҳис кардан, худро дар табиати ватан ҳис кардан, якам ба хотир овардан давраи гузашта, вақтое ки мегаштед дар ягон ҷо, барои ҳатман ягон чизи ҷолиб ё ки мо дар бораи чизе гап занем, ё ки ягон чиза таъриф кунем, дар кор нест. Дар кор нест, ки ҳатман бояд як чиза таъриф кунем, ки шумо аз ин баҳра баре, роҳат бикунед, ё ки ягон гапи дурӯғ бизанем, ки хандаовар боша, ё ки ягон каси дигарро дар ғайбат ҳамроҳ кунем. Не, барои тамошои табиат, барои тамошои ватан, барои тамошои табиати ватан. Тоҷикистони мо мамлакати табиати зебо. Бале, инам беҳтарине, хубай мамлакати табиати зебоай. Барои ин дар кор нест, ки дар бораи касе чизе гап занем, ки тамошо кунем. Бачо, тамошо кунед, як лаҳзае ҳам боша, якам худтуна дар ватан ҳис кунед. Баъди и вақте баъди худта ҳис мекунӣ дар ватан, баъди дар русҳо мегӯянд ку, в душе становится легче, рӯҳат болида мешава. Яъне ҳамин вақте як чиз да ёдам омад. Як навозанда, як ҳофизи тенҷ дар як маъракаи серодам иштагӣ меоранд, месиям дар дасти думбурай, дутор, рабоба, ки як навозта роҳат бикунем. Маҷбурш мекунанд, ба мегирад дутора, михел як нохун мезана, мегӯям: «Ма бармонаш». Мардум мегӯянд: «Ҳа, бача, мо навохтанӣ гуфтем, чӯ кардесай?» Мега, ки барои одами аҳли фаҳм як пинг басай. Мақсади гуфтаҳои мо ине, ки ҳар ҷое ки маззаву буву Дили одама тарафи ватан мекаша, унҷо беҳтарин ҷой. Ва, бародаро, ҳаракат накунед, ки дар одам як айб пайдо шава, бибинему пеши видеоро тамошо кардан ҳастаи хеле ки ҳаракат мекунем, ки як айб биёвем ва гап занем. Не, бародаро, айб дар кор боша, рақамҳои мо ҳастанд, дар рақамҳои мо бинависе. Айб якта не, ҳазорта дорем, ҳамаша нақл мекунем, дамтун ҳод мешава. Не ки шумо ҳаракат кунед, ки ӯ одаттун аз байн бирава. Ва ай ҳар, на фақат мегум ай наворои ман, балки ай наворои дигаро, балки касе ягон каса ғайбат мекунад ё ки ягон каса ягон гап бад мезана, ё ки ягон шӯхӣ мекунад, ай ҳар наворе ки тамошо мекунед, ҳаракат кунед, ки як порча, як камтаракам боша, баҳраӣ бубаред. Биромадем, бародаро, дар баландӣ, дар хам бибгем, камтар ҷои камтар раҳ ҳамин хел дай ва ҳамин раҳ омада истем, рафта истем. Якум бора ки ба иҷо омада истем, то ҳолира ягон чи надидем. Хай, тамошо мекунем, ягон чизам ки надидем, ай табиат як чи баҳра мебарем ва ором, асаби ором қатӣ. Насиб боша, имрӯз мегардем, шаб хоб мекунем. Ҳамин хел нест? Бале, дурусте, бародари азиз. Раҳгардиам хеле қинд аст. Ин дарахт дилунай, ин дарахт, дарахтои дилуна иҷа бисёр буданд. Ишам сев, ишам сев, инашам дилуна. Ин дарахтои дилунаро, насиб боша, ваъда додагиам, инро ҳамаша мебарам. Агар ай ҳифзи табиат ё ки экология, ё ки ҷангал касе ки моро биёя, штраф кунад, чӣ коре бикунад, ҷаримамон бикунад, чӣ коремон бикунад, фарқ надорад, бачаҳо. Ваъда додем, ҳамин дилноро ман мебарам қати сево. Ба камиш бояд 1000та бубарам, ҳамаша 1,5 метр ё ки як кам зиёд, як кам камтар мебарам. Шун дилунара мешавад, ки чиз пайванд кунӣ: нок, мурут, дигар дигар, нашпотӣ, дигар дигар дар дилуна пайванд мешавад. Ҳам хелеш пайванд мекунам. Севро, насиб боша, севи ҷангалиан, севи хӯрдани боб нестанд. Дар ҳамин деҳаи Лайрон миллионта сев ҳаст, миллионта дарахт сев ҳаст. Дар ҳамин деҳаи Лайрон ягон миллион дарахт сев ҳаст. Ай ҳамин миллион дарахт сев ҳисобӣ севи ширин, севи хӯрданӣ ҳастанд, боқимондааш ҳамаш талхаи тиршаи, дигар дигар. Ин нисбат ба себои ҷангалиай суханҳои ман, суханҳои ман нисбати себои ҷангалӣ, себи хӯрдани боб нестанд. Яъне барои ҳамин ҳаминро мебарем, пайвандшон мекунем. Ваъда додем, ки ба камиш бояд 1000та пайванд кунем. Иншоаллоҳ, агар Худованд соқ саломат моро бимонад, насибмон боша, ҳамин корро ваъда додем, мекунем. Бисёр чизро ваъда додагим, бачаҳо, ки оҳиста оҳиста карданш мегирем. Ака, мерем, як назар меандозем тарафи экология ё ки ҷангал, ё ки ҳифзи табиат. Ягон иҷозатнома мегирем. Агар иҷозатномааш якам қиматтар боша, ҳақ зиёдтар талаб кунанд, ушам дар кор нест, бон ки 3-4 ҳазор моро ҷарима бикунанд. Не ки ай оянда вақте сиҳо гирифтанд, пайвандҳои кардагӣ мо дар амал биромадан, ҳосили худшона доданд, баъд мо мерем ҷангала, ҳифзи табиата кас аст ва штраф мекунем, ҷаримаш мебандем, ки ана шуморо ҷарима басте, мо шуморо ҷарима мебандем, ки и кори мо беҳтарин аст. Ва вақте ки нок, сев, муруд, дигар дигар пайвандҳо кишф шаванд, и на танҳо одамо, хирсам баҳра мебарав, хугам баҳра мебарад, дигар дигаршам баҳра мебаранд, паррандаҳо мехӯранд, паррандаҳам севи талха намехӯранд. Ин ҳам як савоби беҳтарин мешавад. Бародар, анаира мегӯянд санг шух, ка калона дидӣ. Санг як намуд чизи сахте аст, ки санг оҳана мехӯрад. Ҳамин хел аст? Бале, санг оҳана хӯрда метавонад. Барои мисол, чарх, чархе ки тез мекунӣ, ягон тавар повара, тавар тез, дос, булха, теша, дигар дигар чизоро тез мекунӣ, санге, ҳамон рег. Ана об боша, яшти моие. Инами ов неки санга мехӯра. Ина қадрати Аллоҳ нигаҳ, ки ҳамин хел шух омадаги, ҳамин хел омадаги, рафтаги ҳамин хел. Ана дарёи Рагнов ҳамин хел меоя, мегзара. Дарёи Рагнов хурдаги ҳамин шуха. Инҷа дар вақташ оҳан мондагӣ барои пул сохтан. Ай пайи гаштан дар кори пула сохтан дар кор. Бисёр хуб мешава барои гузаштани тараф. Бисёр хубай. Ина ов хурдагӣ ҳамиҷара. Не. Чӣ қадар зебо хурдастш. Инҷа 10-15 метрай. 10-15 метрда пул сохтан дар кор. Дар ӯ тараф як порчаи трос ҳаст. Масъалаи трос ҳам дидан дар кор. Як бародар гуфт, ки трос дорум фурӯшӣ, ҳамура насиб боша, мехарам, ҳамиҷа мезанам, иншоаллоҳ. Ин ваъда, бародарои азиз, бародаро, ин ваъдаи мардонагӣ, мард забон шалолай. Иншоаллоҳ, ҳамин корро ман ташкил мекунам. Бачаҳо, ваъда ки додем, ҳамин хел, иншоаллоҳ, ки ай ӯ тараф оҳано задагиян, ай тараф як оҳан задагия, та дигараш ӯ поёнда ғалтагиай. Ин яна ҳами санга мебинӣ, оҳанай саркалапо шудагӣ, ҳатта дигараш таги шухта раш мешава. Михел бисёр хуб мешава. Як кас ки гузашт, иншоаллоҳ, савоб мегирем. Ягон як тон, 2 тон семент ҳамагӣ мумкин бирава. Ин корро ҳатман кардан дар кор мекунем, иншоаллоҳ, ҳам савоб беҳтарин мешава. Мерем ба пеш, ҷора як тамошо мекунем, ягон чи ҳаст, ягон кас ҳаст. Бовар кунед, ягон чи нест, ҳама хованд. Ай бародар азиз, як гаштем, як тамошо кардем, як вақт мунхуши, баъзе планҳо пайдо шуданд барои оянда. Боз то мехӯрем тарафо, баъзе паё дидем, то мехӯрем вали тарафо, боз мебинем. Ҳай бародари азиз, бозам дар ахир гуфтанем, ки зери видео, описание видеоро як бихоне, баъзе чизо навиштагиян. Маъқул шава, агар як ҷунбу ҷӯш бикунем. Хай, бародари азиз, дар амони Аллоҳ, то боздид.